Салом алейкум тамошобинони канали программ TG. Видеои имрӯзаи ман дар бораи чӣ тавр ба Windows 10 парол гузоштан ва паролашро нест кардан мебошад. Барои хотири дар Windows 10 парол гузоштан медроем менюи пуск. Дар менюи пуск ҳайки банди параметр, яъне настройки. Мана параметр медроем. Дар инҷо учетнаи запис медроем. Дар тарафи дасти чапи экран параметр ввод медроем. Дар параметр ввод пункти парола кнопкаи добавита пахш мекунем. се полия додагиам нови пароли дилхоҳона мемонед. Мисол 1234. боз пароли болонгиро як бор дига такрор мекунед ва подсказка для пароли обязательный мана қабул накард, это обязательный поле. Мисол як простой парол ман менависам. Мана простой парол, кнопкаи далее пахш мекунем. Мана готов. Мана чӣ дидед парол мондем. Ози компютер перезагрузка метавонем мебинем ки парол монда шуд ё ки не. Мана выключение и перезагрузка. Мана чӣ дида истодаед парол компютер ба таври автоматик аз мо парол пурсид. Мана як бор ентер пахш кунем. Неправильный парол гуфт ё ки пароли хато нависем агар бозам қабул намекунад. Мана чӣ истодаед инҷода подсказкаи паролашам кор карда истодааст, яъне простой парол. Мана менависем пароли дар ҳақиқат вуҷуд доштагиро кушода мешавад. Ин буд тарзи дар Windows 10 парол гузоштан. Акун мебинем ҳозир чӣ тавр ҳамин пароли гузоштагимона нест кардан. Барои хотири нест кардани пароле ки аллакай мо гузошта ҳастем, бозам настройки пуск, пункти параметр, аз пункти параметр бозам медорем учетнаи запис, аз учетнаи запис параметр выход ва дар парол аллакай измениш дигар кнопка изменита пахш мекунем ва пароли ҳозирая мезанем. Парол хато бошад қабул намекунад, паролтон аистон буромдаги бошад измениташ карда наметавонед. Мана қабул накард. Мана пароли дилхоҳа барои пароли дар ҳақиқат будагиро мезанем ва кнопкаи далее пахш мекунем. ҳамин сатҳро холӣ. хуб, мана мебинем ҳозир гузашт парол мондем ё не заблокировад. мана чӣ дистодаед парол напурсид аз мо компютер, яъне паролаш нест шуд. хуб, тамошобинони канали программ TG, ин буд видеои имрӯзаи ман дар бораи чӣ гуна парол гузоштан дар Windows 10. Хайр, то видеоҳои оянда.